салом алейкум дӯстони азиз, ин ман ҳастам доктор Берӯз. ҳамеша таҳсиати хонобод бошед. Бадурен дар канал подписатсия кунед, ҳамеша дастгири мо бошем. Мо ҳам иншоалло ки дастгири шумо ҳастем. бародарони азиз, як хушхабар. Мо дар метро Люблино барои муҳоҷирон, барои консултатсия ки мақсад арзон, мақсад ҳуҷи аллакай ҷо кушодагӣ ҳастем ва бо ёрии бародар ва бо ёрии дигар бародарон мисол ҷо шудааст. Мақсад мо ҷо кушодагӣ ҳастем, биёи маромад қабул мекунем иншоалло. ҳама вақт занг бизанед, иншоалло ки дар инҷа ҷо кушодагӣ ҳастем ва рӯзҳои наздик ҷо гирифтагӣ ҳастем барои бемороне ки мақсад хоб мераванд, система дору укол мегиранд, уҷа аллакай наздачине ки 7 рӯза 10 рӯза мегиранд. уҷа метавонед ки ба мо муроҷиат кунед. массаж, дигар курси иглотерапия, дигар чиз, дигар барои кардиологически умуман дар бораи дигар кадом ихтисосое ки набошад оиди бемориҳо, мақсад шумо метавонед муроҷиат кунед. хайли як хушхабар буд. Дар метро Люблино ҷо кушодагӣ ҳастем ва гуфтанӣ ҳастам ки бародарони азиз, вақте ки билетҳоро савдо кардем, билетҳо 10,000 ҷуд савдо рафта ҳастем, билетҳоро харидорӣ кунем. иншоалло ки кам мондааст билет. насиб боша вақте ки билета харидед тобатот бепул мешавад. ба номерои 915 392 3268 ватсап дорад, сбербанк дорад. Берӯз Мамаҷонович бигӯяд. гап аст ба ҷониб медиҳем бародармон. Салому алейкум бародарои азиз. Моҳи шарифи Рамазон якбора ба ҳаматон муборак шавад. Хайр уже бисёр гапҳоро доктор гуфтак. бародари касое ки мақсад ин номерое ки пешакӣ мегӯям ки номерое ки дар ин главния бисёр занг мезанад дар номерои ма доктор хидмати мега ёки бисёр перепута накунед бародари азиз. не дата номер мемонам озима инҷа дата. Инҷа доктор Берӯз менависам, номерои хидча номерои ма мақсад мешавад. Дар метро Люблино гуфте ки доктор гуфт фақат беморое ки масалан миян назначенишон мекунанд мераванд. Капла мемонанд масалан одамое ки хоб мекунанд дар тарафи иншоалло тарафи Домодедов мешавад. мақсад больница дар уҷа дорем. айҷа фақат барое ки назначение мебинанд, агар капл бошад каплаш мемонанд тамом. агар ки ҷа биёен ки назначение набинанд ки мақсад назначение ту хоб мера бояд ту хоб кунӣ, айҷа гирифта чӣ мебарем ту Домодедов меред дар уҷа хоб мекунӣ. як ҳафта 10 рӯза 20 рӯза лечение буд чидан. бародари азиз, касое ки набошад дар шаҳри Москва аст ё подмосква марҳамат набардаро иншоалло худо хоҳад ба розигии Аллоҳ клиника иншоалло ҳуй мешавад ҳамаш. баъд бо рекламаи калон мекунем. метро Люблино ҷое ки акай бобоҷон астай бисёриятон медонед. метро мақсад Люблино сеюм выход меброй рост меёнам ҷои акай бобоҷон дорувои дестен ҷое ки мақсад акай бобоҷон ами ҳиҷомаи акай бобоҷон ҳамҷа ҳама деяҷе. баъд дар ами гуфтаи рафти як реклама мекунем. номере ки хидмат авиакасса менависем мемонамча авиакасса билетҳо ва тамоми дунё фарқият нест. ай Тоҷикистон и тараф ё ай Узбекистон и тараф ё ай тараф у тараф беред фарқият нест. ки ҷое ки ҳастай марҳамат бародаро. ҳатто шуд ки номерои акай Берӯз мемонам. ин номерида ҳам Сбербанк ҳам ватсап барои чӣ меира ҳастай. ба он хотире ки мо клиника шудастем. барои чӣ билет мегӯям. ин билет не просто ёрдам ай ба қадари шумо бародари. Тами 2000 мепартой чекта масалан скриншот фото ё поделитсияш мегин дар ватсап дар ҳамин номер роӣ мекунӣ. ном фамилията номерое ки пастрен дори менависӣ роӣ мекунӣ. вақте ки мо клиника розо мекушем 100% меша. масалан вақте ту бемор мешавӣ миёй паспорта нишон медиҳӣ. вақте ки туро компютер поиш кунад ту вақте 2000 моро ёрдам када будӣ тамоми тавобатот бепул мешавад дар больница. фақат ёрдами шумо дар кори бародари. кадоме ки бошед фарнад дар кадом шаҳри Россия бошед фарқият нест. метавонӣ ки ёрдам кунӣ, ёрдами хитабар расонӣ. шояд ки мақсад ту наметавонӣ омада як бародари ту касал мешад айҷа меяки ина паспорти май бародари май мақсад ҳамин вақти ёрдам карда бародарта не хитаба ҷои ёрдам мекунӣ. мақсад ҳама чизро шидани мақсад. барои бародари азиз фақат дастгирия фаромӯш намекунем. ин видео ҳам дар канали ака мерава ҳам дар канали ма мерава. мақсад дар канали ма дагар хайри муҳоҷир дешта бошед комментарида медуроем силкаимоно доктор Берӯз мекунам. илтимос ҳаматон бародари азиз медуроем ҳама каса подписатсия мекунем акара ки ҳаракат кунад пешравиша дар ҳамон мисол чӣ хабаре ки дар ҳамон больница мешавад чӣ оператсия бошад чизе ки бошад мо ҳама рӯза мепартем. ҳама рӯза прямой эфир ҳар бега прямой эфир мешавад. иншоалло медуроем тамошо мекунем акара. барои ҳам қар худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. акара ягон сухан дора хида худовандтан сиҳати хонобод бошед ва гуфтанӣ ҳастам ки бидуроин дастгирӣ кунед подписатсия кунед.
бародармо ҳамаи гапҳоро гуфт, ҳоҷат ба гапҳои гуфтани мо дигар надорад, чунки ҳама фаҳмод. Ма чотка яс набуд гапирасо дорем дастгирӣ кунем. Билетҳо қариб омадан, мисол шумо дастгирӣ фаромӯш накунед. Дар баробаре ки мақсад шумо дастгирӣ мекунед, шумо фаромӯш накунед ки ягон дигар одамое ки конкурсбозӣ мекунанд, мақсад шуморо моро дастгирӣ кунед, тобатон бепул мешаванд, хизмат мекунем, бепул ёрдамтон мекунем. Ман медонам, бовар дорам ки айдастим иншоалло меояд, ин корро кардаистам, мо мекунем, дастгирӣ кунем. Алло нигарбон бошад. шумо ҳаматон нигарбон бошед.